به گرانیتsa пересекат кардан бале метавонанд ки регистратсияшона продлит кунанд. дар ҷумҳурии тоҷикистон бо пардохт кардани 26880 сомон соҳиби вайни билет мешавед. шумо патент дастрас кунад аз тоҷикистон мегирад. ин маҷбурӣ нест, касе ки намехоҳад меравад дар ҳамон россия гирифтан мегирад. ширкати шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. ба имзо расидани як қонуни нав аз ҷониби президенти Федератсияи Россия оиди шаҳрвандони Осиёи марказӣ ва шаҳрвандони хориҷӣ. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Россия бисёре аз шаҳрвандони хориҷӣ кӯшиш ба харҷ мекунанд ки бо ягон шаҳрванди рус оила барпо кунанд ва ба воситаи оилаи худшон соҳиби шаҳрвандии Россия бигарданд. мутобиқи қонуни нави Федератсияи Россия, шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Россия бо зани рус оиладор мешавад ва мехоҳад ки шаҳрвандии Россияро дастрас кунад. аз инҷа пас дар ҳолате ки шумо бо ягон зани рус закс мекунед, шуморо назорат мекунанд. яъне оила барпокунии шумо танҳо дар якҷоягӣ бояд ба чашм расад. мисол мегирем, агар регистратсияҳои шуморо тафтиш карда меистанд ҳар як моҳ пас ё ҳар 2 моҳ пас ки оё зан ва шавҳар дар як ҷо регистратсия кардагиай ё ки дар як ҷо зиндагонӣ кардаистай. ҳамин чиз пурзуртар карда мешавад назораташ. ва дар ҳолате ки агар баъди закс регистратсияи зан дар дигар ҷо бошад, регистратсияи шавҳараш дар дигар ҷо бошад ва дар якҷоягӣ зиндагонӣ накунанд, ин аллакай фиктивни брак ба ҳисоб меравад ва ҳар ду тараф ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ин баъди як хабари нав оиди гирифтани шаҳрвандии Россия бо тариқи закс. ба ҳамин хотир дар ҳамин ҷиҳат огоҳ бошен ва бо эҳтиёт бошен. дар ҳамин ҷо як чиза қайд карда мегзарам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурси нав сар шидагиай, 7 рӯз шид ки мо билет фурӯхтастем, қариб ки билетҳоро тамом кардем. касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, инами картаи Сбербанк да сумтона метонен ки партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. ногуфта намона, 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, дар прямой эфир рӯзи финал пул ҳадияшон мекунем. рӯзҳои наздик финалай. чектона метонен ки дар инами рақамҳои WhatsApp роӣ кунен, ҷошда билетҳои шуморо равон мекунем. ҳамагӣ 31 дона приз дора конкурси мо. шанси бурд кардани шумо зиёдай. максимална честна мегзара. бахтона бисанҷен. воисова нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, ба шумо як савол доштум. модари ман гражданка Тоҷикистон, падарам ману аком гражданини Россия. времени регистратсияи модарам бо охир расид. без пересечения граница. регистратсияҳошон продлит карда метавонанд ё ки не? бе граница пересекат кардан бале метавонанд ки регистратсияшона продлит кунанд. барои продлит кардани патент танҳо зарур меояд ки шаҳрванди хориҷӣ бояд ҳатман границаро пересекат кунад. Асламов нависондай: ассалому алайкум ака, як смс-и морам бихон. пешакӣ раҳмат. ҳамира чӣ хе фаҳмем? тайёр кардани патент чӣ хе боша ва чанд сум боша? 1 сола боша? дар ҳолате ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумо пешакӣ ҳуҷҷатотона меспорем барои гирифтани патент, оли сумаш аниқ шидагӣ нестай ва дар чанд рӯз тайёр мешавад, ишам аниқ шидагӣ нестай. ҳозирашда танҳо қонун ба имзо расидагие ки дар шаҳрвандони Осиёи марказӣ марказҳои муҳоҷират кушода карда мешавад ва шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд ки патентҳошона дастрас кунанд аввал ва баъд ба Россия сафар кунанд. дониёр нависондай: салом алейкум ака, гости омаданӣ бошад. дар Россия аз куҷо метавонад дастрас кунад мигратсиони картара? дар ҳолате ки шаҳрванд дар аэропорт мефурояд ва аз таможнӣ гузаштанӣ мешавад, ҳамҷода мигратсиони карта метиҳанд ба шумо ва метавонед ки ё гости қайд кунед, ё ки работа қайд кунед, ё ки транзит, ё дигар чизҳо. ва ногуфта намонад, дар ҳолате ки гости қайд карден дар мигратсиони карта, аз 3 моҳ зиёд истоданда ҳақ надоред шумо. ҷасур нависондай: салом алейкум брат, ин қонун правилна? патент аз Тоҷикистон мешавад ё ки дурӯғ?
ин дурӯғ нестай. Чизере ки президент тасдиқ кард, рӯзҳои наздик, дар ояндаҳои наздик метавонем ки баъдан истифода бубарем хитон. Гуфтушунид аллакай ба анҷом расидагии байну ду кишвар ва рӯзҳои наздик марказҳои муҳоҷиратӣ кушода мешаванд ва шумо метавонед ки баъд истифода кунед. Нафарое ки мехоҳанд барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳошон границаи Қазоқистона бигзаранд, пас дар ин рақамҳо занг бизанед. ин бародари наздики май бо нархи арзон шуморо бурда аз граница мегзарона. ҳатман занг бизанед. Абдураҳмонов нависонда: салом ака, ман грижа дошта будам, оператсия кардам, хизмат мебаранд. дар ҳолате ки агар коғаз дошта бошед тасдиқкунанда ки туда вазбинӣ мумкин нестай, беморӣ, албатта ки ба хизмат даъват намешавед. як каси дигар нависонда: салом, нархи давлатии военни билет чанд сумай? дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо пардохт кардани 26880 сомон соҳиби военни билет мешавед шумо. Расул нависонда: бозии чиптаҳо кай мешавад? Конкурси мо рӯзҳои наздик финал дорад. Шумо як дастгирии дигар кунед, билетҳои мо тез тамом шаванд ва финала аниқ мекунем насиб бошад. Баха нависонда: салом алейкум ака, 18 октябр мара депорт ё видварения кардагиян, ҳамин чанд сола боша. қарори суда нависондагие ки тира депорт кардагиян ё видварения кардагиян, вале солша танҳо аз ҷои аниқ карда метавонӣ ки ҳамун қарора баровардагие. Шамсиддин нависонда: ту ақл надорӣ ки ира хушбахтона мегӣ, ранги гуфтаи худат тира мафкурат пастай. Хит ки мега хушбахтона қабул шид мегад. бале хушбахтона ки қонун қабул шид ва ман фикр мекунам инами тира мафкурат беҳад пастай, ба хотире ки кори шумо муҳоҷиро осон бишава ва боз дар иҷод бисёрӣ ноид кардагӣ. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон патента мегирӣ, мераи сразу кор мекунӣ, ин зарар нестай ба ягонтаи шумора. Чем уе ки дар Россия мерен 1 моҳ 2 моҳ даводав мекунен, дар хиникиҳо мерен очират месем, баъд патент мегирен. Эшматов нависонда: призивникода метиям ба патент. ҳозирашда гуфта шидагӣ нестай ки чанд сомона ё ки аз кай шумо патент гирифта метавонед. Ман ба забони тоҷикӣ гуфтам ки дар вилояти Суғ, дар шаҳри Душанбе ва дар Бохтар ҳамин марказҳои муҳоҷиратӣ кушода карда мешавад ва касе ки Россия рафтанияи пешакӣ мехоҳад ба хоҳиши худаш патент дастрас кунад, аз Тоҷикистон мегирад. Ин маҷбурӣ нестай, касе ки намехоҳад меравад дар ҳамун Россия гирифтан мегирад. Мирзо Шариф нависонда: ассалому алейкум, ба ҳамаи аз як ҷиҳат хубай, неким дар ватан айкиҷо сум ёвӣ ки документ патент мекунӣ, 15 000 рубл расход мешавад. Як мисоли дигар меорам. Бисёри нафарҳо вақте ки ба Федератсияи Россия сафар мекунанд, мисол ман медонам ки қарз мекунанд, баъзе одамҳо билет мехаранд, дар уҷа мераванд, бо қарз мекунанд, документ мекунанд. ҳамун пулеро ки қарз мегирен дар уҷа мекунен, метавонен ки дар ҳамиҷа истифодаш кунен ва ин чиз оли ба истифода дода шудагӣ нестай. Ба ҳамин хотир хуб бифаҳмед гапҳои мара ва хуб дарк кунед. Дар ояндаҳои наздик ҳамин чиз ташкил мешавад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.